анқа ширинӣ да ширинтар тай марӯжгирам ширинтарӣ раҳмат ҷон ё алишакон ё чӣ нигоҳ дорӣ нигоҳ надорам ҳама садай медонам ҳама садай қил ай ту қилӣ ҷавобуш наметивай окунам охӣ мехоҳам як бор да умрит мардак шавӣ ҳаётой чӣ як бор дига бугӯ чӣ гуфтӣ ба фикрам гизала шид натарсе гӯш киси ози пари нима кунта медарона аҷина якумш ки ман қайта гап наздестам дамта бигӣ агар да ҳамин гапи ҷавоб надиҳӣ мо ҷудо мешем ман медонам ту ин коро намекунӣ ту ягон бор рақабҳои ман гап зада ки ҷанг кардагӣ нестӣ хаб ки ором ша ҳамон бози мерам кумша медаронам биқаб то қира биё ту шерина нимаи яка аҷина гуфтӣ ва я нотуғрӣ кардӣ то яга ҳисоб мекунӣ дар пеши сучкат бошӣ фаҳмидӣ фаҳмидам вай гуфта ки пешти биём рафтӣ шеф бахшиш не ки ман бояд тара бизанам бахшиш напурс бизан ози як дақиқа ай болош қаб 2 метру 50 сантиметр ман ози миём бочо кан стулчара гирам чота нашидестай ози бест майра бармону ту ҳеҷ ҷо намери бестома бояд қати арӯсум гап занам ҷона ҷон ман тада бовар дорам гӯшка меша пиёне асал баски тайёрӣ давай